Салом алейкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз ҳастем мо дар бозори Корвон, сеюм дарвоза. Боз як ремонт рафтаеста, 15-ум қатор. Мен тарафи Пожарка, дарвозаи Пожарка медурем, тарафи дасти чап то рафтан мегирем. Ҳаминҷа қаторҳо муайян шидан мегиранд. Ҳаминҷа имрӯз мо барои шумо фаранго, фаранго гуфтани як материал ҳаста, фаранг мегӯянд. Ина шумо чиша нигаҳ кунед, инҷа чандин расцветкаш ҳастай. Ана дар бораи фаранго ҳозир апае ки апаи Идигул шумо да маълумот метавад, ки чӣ хел фарангоанд, ами фаранг чӣ намуд материалай, барои шумо 100% маълумота сар мекунам. Биё, апа, амиҷа сар мекунем, ами тараф нархоша гап зада рафтан мегирем. Ё чандиян, апа? 600 сомон будастай. Тагш пахта будастай, болош чи? Лас. Тааш пахта, болош лас. Ина марҳамат, бибинед шумо чӣ хел ки фурӯшанда гап задан. Ҳозир аяк лам намерава. Баъд и барои утук дар кор набудаста. Иёда утуканак якта якта бикаш, нишон бите, апа. Иёда утук дар кор набудааст. Ё однотонёшай, гулш айхча. Гулш айхчая. Ё гулошон айхча, ина ё гулдорошай. Якта якта бикаш амора обро. Ина ё гулдоро. Фаранг номушон. Торуш пах, тааш пахта, болош лас. Болош ласа. Нархшон чанд гуфтем? 600 сомон. 600 сомон. Ина марҳамат, бибинед. Фиолетовый, сурх, зард, ҳамаи намуди цветош ҳаста. Ё сафедошам ҳаст. Хоҷиёна, ё истеҳсоли куҷо? Турция. Ҳамаш Турция. Made in Туркия. Made in Туркия будаста. Барои ҳама шумо пеш ҳами тамошо хушрӯ. Сафедошай. Гулш сурх, гулш зард. Ё кабудшай. Нархи ё 600 сомон будааста. Сангошон Сваровски, тоза. Баъд сангаш дубайский, худаш материалш турецкий, турецкий материал будааста. Расцветкошон беҳад бисёр. Анаҷо метавонед, ки шумо омада ай 15-ум дарвоза апай Идигил суроғ мекунед, 15-ум ряд. Сеюм ҳами дарвоза сеюм буд. Ози ай пеш ремонт рафтеста. Ай вақте ки ай пеш ремонт рафтеста, шумо дарвозаи Пожарка қад мебинед. Мана тагш кабуд, гулш фиолетовый дорад, тагш сабз, гулш фиолетовый. Иам заминаш фиолетовый, инаи заминаш сиёҳ, гулш фиолетовый, иам хушрӯй, ҳамаи намудаш ҳаст. Ҳамаи ами 600 сумия на нархам яга. Ами чиётона, моделотона нишон додам, бигиред. Ина ин намудаш однотониша. Однотони. Инаиш однотониша, аи шашта расцветка аст. Шашта расцветка дори, а чӣ хеле сурх, кабуд, зард? У нас розовый дора, розовый берангак дора, сиёҳ дора. Фаҳмо, фаҳмо. Биё, мегзарем аи тарафа, пака. Ай ё ҳам ҳами ценан ё ки ё дига ценан? Ё паплен немози вара фаранг нишон битен. Фаранг ё дубайский анохи, а туркиян ё хай и паплине туркита нишон бите ку. Инамиҷа шумо метавонед ами поён. Хайр, хайр, хеле мехапем, гап мезанем. Ё нархоша гап занем, апа. Ё 300 сомона. Ё 300 сомон, паплени тозаи Туркия. Паплинои тоза, пахтаи тозаанд, турецкий. Сангои ёшам дубайский, хушрӯ задаги. Ина марҳамат, мо ҷоша ёфтем, ки тозаи туркиш будастай. Нархаш як либосаш 300 сомон. Марҳамат, ё ҳам вайрон намешаванд, гарантия доранд. Чанд намуд дори ай ё? Ҳамаи намудаш ҳастай. Ҳамаи намудаш ҳаст. Ҳамаи расцветкош ҳастай. Инаҷа чӣ хеле ки шумо наворда мебинед, ҳамаи расцветкош ҳастай. Иёра чӣ мегӯянд? Паплине, паплинои 3D турецкий, а 3D туркӣ. Ина марҳамат, бибинед, паплинои 3D туркӣ. Ё ай бесанго фарқ мекунад ё фақат ба сангаш фарқ мекунад? 300 сомона. Бесангаш чандай? 200 сомона бесангаш. Мана бибинед, бесангаш 200 сомон будастай, сангдораш 300 сомон. Бо чанд намуди дорем, бубурере. Хеле сангои Сваровски қатӣ. Сангои калонтара қати бузада. Не, сангои калонш иям ҳам 300 сомон, а? Ҳарчи як нарх. Ина, марҳамат, бибинед. Ина ёш бо маркои дигарш. Ина турецкиҳои тоза. Ина турецкиҳои гулдор, а? Гулдор. Барое ки гулдор дар бозор набуд, а? Гулдор дар бозор нестай. Барои ҳамин мо ира инаишам ира ира фурӯшанда ози бисёр ҷода мегӯянд, ки туркиё гулдорош нестанд. Ина гулдорои туркӣ тоза ҳастай дар ҳамиҷа. Бардаш 90-ай, 5 метрш як либос ҳисоб мехӯра, нархаш 300 сомон. Ина метавонед, ки сеюм дарвоза биен. Касе ки омада наметавона, мисол, мо доставка дорем тамоми ҷо. Ҳамиҷа апаи гарантияша апаи Идигул мета, ки ира бора хитон мезанен, а ина хичон мезанам бора. Ина бибинед, бори хичонай, гарантиша худаш мета, ки амира туркӣ буданша харидор агиҷо мефаҳма. Барш 90 сантиметр. А. То турецкий 90 сантиметр. Ҳамёро намиё чизое шумо мебинем, бесангора гирифта санг задагиен, а бесангора гирифта санг задагиан. Ина, марҳамат, ами туркиёро ина ак просто на хеле гилш кам буд дар бозор, а хеле гилое ки нози дидестен, ана як гилои тридиш ки кам буд, гилои сангдори туркӣ ки кам буд, одамо фикр мекунанд, ки ами турецкий фақат чӣ мешава, ами майда гил мешава, тамом. Ина, марҳамат. Ина, марҳамат, зардаш ҳамашда овардагӣ ҳастанд. Леки ина поплини туркӣ ҳастай бо дубайский ё фарқиятшона ҳами харидор чӣ кор кунад, ки фарқиятша бифаҳма ира? Пахтаи тозаи дубайский лас дора қатишкан. Дубайский лас дора қатиш, а ё Пахтаи тоза. Пахтаи тоза. Мисол, касе ки бу бия, фарқиятша ай апай Идигул пурсен, апай Идигул ҳамаша шумода мега. Хай, дуконе ки ҳоз мо съёмка кардем, иҷа апай Идигул ҳам доштай, ё лас меган, ёра чи, фаранг, фаранг доштай 600 сума, бо доштай турецкий 300 сума, сангдор, бесангош 200 сомон. Ҳамин чизе ки ҳоз шумо бинед, и чия? Ипек. Итек 1000 сомон. Ипекаю. Ипекш чӣ мешавад, ки гап зад? Ипекаю. Ё ғавстарошай. Ғавсшай, барои ғавсиш 1000 сомон. Ина як либосш 1000 сомон. Тагш вышивка дора. Тагш? Ай худаш вышивка дора. Ай худаш вышивка дора. Ина апай Идигул бо шуморо мефаҳмона вақти Ҳамаи намуди цветош ҳастанд. Ҳамаи намуди цветош ҳаст. Инаи пушта диден, болода. Ина оз ман хиш чӣ мекунам, пушта ҳастай, кадом маркаеш ки шумода маъқулай ку, ай ҳамиҷа апай Идигул ҳам санг дора, ҳам бесангша мева метаҳам. Хел ҳам санг дора, ҳам бесангша ёфта мета шумода. Хайна мо кофта кофта ёфтем. Апай Идигул ози пешон маҳкамай, ами сеюм дарвоза пеш ремонт рафтиста. Ина хеле чӣ задагия, ина бинед, маҳкам кардагия. Шумо дарвозаи пожарка қати медроен, пожарка қати медроен, тарафи дасти чап як раҳак мешава, рост омадан мегирен. Баъд шумо ки омаден, ина, ина. Ана. Таш пахтаи, болош лас. Дига одамода нестай, а? Не, Фақат ду кас. Нав омадагиян. Ду ҷо мешавад. Тоқа Пештар. Магазин дая чи да? Пеши мода ҳастай. Фарангои туркӣ. Таш пахтаи, болош лас. Дига одамода нестай, а? Не, Фақат ду кас. нав омадагиян. Нав Ду омаган. кас да ҳастай бозорда. Ина чӣ хеле ки фурӯшанда гап задан, ҳамин ласое ки ҳози чӣ доранд, ҳамин фарангое ки ҳами духтарак доранд, ира бозорда намеем, фақат ҳами кас мезадай, дар ҳеҷ ҷо набудааст. Як каси дига ҳам ҳастай, ки ҳами бо шогирдои ҳамин кас будастанд. Ана метавонем, ки ай бозор омада, ай ҳафтум, ай 15-ҳам ряд шумо ҳамида харидорӣ кунед. Айнҷода ҳай чизе ки маълумоте ки мо шумода доштем, шумода додем. Бо метавонем, ки шумо маълумоти бисёртара дар бораи ҳамиё ай пеш омада, ай апаи Идигул бигирен. Ва чӣ ба ки иҷода борш беҳад бисёрай, баъд ки худаш меёра бора, худаш медонад, ки чӣ хел ма қатъи маҳсулоти хича метавонад, ки шумода бифаҳмона. 300 сомон бесангош, 200 сомон сангдорош, 300 сомон туркии тоза. Метавонед, ки шумо биен, ай ҳамин бозор харидорӣ кунед. Касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. Касе ки обуна шудагиай, лайк бимона, лайки хонасухтарако 10 бор, 15 бор бимона. Баъд кори мо, иншоалло, ки нағз шидан мегирад. Мо бо ай дига ҷо ба шуморо навор мегирем. Як бор дигар раҳмат ба апаи Идигил, ки хушрӯ моро обзор кард. Чанд сомат гапа? Марҳамат, видеоҳои оянда. Худоҳофиз.